мақомоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон гуфтанд дар ним соли гузашта аз 2 ҳамлаи ба гуфтаи онҳо террористӣ пешгирӣ карданд. дар нишасти хабари ин ниҳод гуфта шуд, ҳар ду ҳамларо ҷонибдорони гурӯҳи тундрави давлати исломӣ тарҳрезӣ карда буданд. ҳар ду ин амалҳои террористӣ аз ҷониби аъзои ташкилотҳои террористии экстремистии давлати исломӣ ба нақша гирифта буданд ва дар марҳилаи амалишавӣ пешгирӣ карда шуданд. ҳар дуашон ҳам бошад ба зидди кормандони мақомоти корҳои дохилӣ равона шуда буд. Яке онҳо бале нисбати дақиқ кардагӣ ноҳияи шаҳрина ва минтақаи ноҳияи рашт. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ҳамчунин аз ошкор шудани 875 ҷинояти хусусияти террористиву экстремистӣ дошта хабар дод. шодӣ ҳафиззода, сардори раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи ин вазорат гуфт, дар ним сол беш аз 200 узви созмонҳои террористиву ифротгароро дастгир карданд. вай шумори афроди дастгиршударо чунин баршумурд. аз ин шумора 203 нафар аъзоёни ташкилоти террористии экстремистии бародарони мусулмон, 27 нафар аъзоёни ташкилоти террористии экстремистии давлати исломӣ, 17 нафар салафия, 8 нафар ҷамоати ансоруллоҳ, 4 нафар гурӯҳи 24, 3 нафар ҳизби наҳзати ислом, 3 нафар алқоида, 2 нафар ҳизбу таҳрир, 1 нафар ҳаракати исломии ӯзбекистон, 1 нафар аъзои толибон ва 1 нафар аъзои ҷамоати таблиғ дастгир ва ба ҷиноятӣ ҷалб карда шуданд. назари муттаҳамон ва пайвандону вакилони дифои онҳо маълум нест. мақомот дар гузашта навори баъзе аз бозрошудаҳо ва ибрози пушаймонии онҳоро дар телевизионҳои давлатӣ пахш карданд, аммо маълум нест он таҳти чӣ шароит сабт шудааст. созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон солҳои ахир тоҷикистонро барои он танқид мекунанд, ки бо баҳонаи мубориза бо терроризму ифротгароӣ озодиҳои сиёсию мазҳабиро дар кишвар маҳдуд мекунад. интиқоде ки мақомот онро қабул надоранд.